дастаи соро компания омодагиҳои худро ба мавсими нави футзали тоҷикистон оғоз мекунад ва дар бораи омодагиҳои ин даста ба мавсими имсола як барномаеро таҳия кардаем ки ҳоли ҳозир онро пешкаши шумо мекунем. даста омода аст ба мавсим? даста ҳозир омодагиш хуб аст. машқ карда истодаем, тайёрӣ истодаем, бад набошад. ҳайат комил аст? ҳайата пура кардагем. ҳозир 17 нафар дар ҳайати мо ҳастанд. 3 дарвозабон, 14 бозингар. яъне дигар ниёз надоред бар ягон легионер ё ки ягон бозингари дигар? ҳозир бозиро шурӯъ шаванд, бинем ки агар ягон мушкилӣ дар ягон хат бошад, лекин гумон мекунам ки ҳамин ҳайат кати токро бозӣ мекунад. тамрини даста аз машварати корӣ шурӯъ мешавад ва инҷо пайрав воҳидов нақшаи тамрини имрӯзаро ба бачаҳо мефаҳмонад ва бояд бигӯем ки дар раванди машқ аз онҳо ин чизро сахт талаб мекунад. пеш аз гуфтани нақша суҳбат мекунем, саломатиёшон чӣ хел аст, табашон чӣ хел аст, чизҳое аст ки гап мезанем ки таби болида тамрин кунанд. хуб агар мабодо ягон нуқсу иллат бошад чӣ гуна кӯмак мекунед пайрав дар? доктор дорем дар даста, доктор аст. агар ягон мушкили оилавӣ бошад? оилавӣ бошад гап мезанем, кӯшиш мекунем агар аз дасти роҳбарияти даста биёд ҳама вақт ёрдам мекунем. албатта як рукни асосии омодагӣ ин солимӣ ва саломатии ҳар як бозингар аст ва мусаллам аст ки ҳама вақт бозингарон таҳти назорати табиби даста қарор доранд ва инҷо ҳузури Анвар Ҷалилов аз он шаҳодат медиҳад. Анварҷон, хоҳиш мекардам, хуб ҳоли ҳозир ягон ҷароҳат бардошта дорем ё ки ҳамаи бачаҳо ба тамрин ҷалб шудаанд? пеш аз мусобиқаҳои имсола тайёрии даста хеле хуб аст. ҳоло дар даста ягон нафар ҷароҳат надоранд. як нафар ҷароҳат гирифта ин Сардору Файзалӣ буданд ки пас аз амалиёти ҷарроҳӣ ҳоло хеле худро ҳис мекунад. Некрӯз Алимардоновро мебинам ки бо бачаҳо тамрин намекунад. чӣ иллат дорад? Некрӯз Алимардонов рӯзи гузашта дар тамрин камтар ҷароҳати сабук бардоштааст, лекин ин ҷароҳати Некрӯз барои дар мусобиқа иштирок карданаш ягон монегӣ намекунад. яъне ӯро як-ду рӯз пас ба қатори ҳамаи футболбозон баргардонда метавонем. бояд гуфт соро компания макони тамринҳои худро андаке дигар кардааст. қаблтар даста дар толори кумитаи андоз машқ мекард, ҳоли ҳозир бошад дар қасри варзишӣ ва ба гуфти Пайрав Воҳидов шароитҳои ин қаср барои тамрини даста хеле мувофиқанд. чаро макони тамрини худро иваз кардед? тамрин ҳам ҷойгириш хуб аст, ҳам шароитош аз дигар маконҳо беҳтар аст. мисол масъалаи оби хунук, оби гарм, ҷои либоси раскунӣ беҳад хуб ҳастанд барои ҳамин. баъд ба ҳама бачаи мо ҳамин макон беҳтар аст ки ба ҳама наздиктар аст. майдони хуб аст, майдони ба ҳама сад ҷавобгӯ аст ва ҷои дастурӯшии хуб дорад. майдони фароғ аст, хуб аст, зебост, равшан аст, ягон камбуд надорад.
сорокампания мавсими имсоларо бо пирӯзӣ дар суперҷоми тоҷикистон бар ҳарифи аршади худ дастаи сипари хуҷанд оғоз кард. яхе бозӣ буд ки хоҳиши зиёд доштанд, ҳам дастаи ҳариф, ҳам дастаи мо хоҳиши зиёд доштанд ва фишор ба фикрам фишори ҳам сахт буд, ҳам фишор бисёртар ба дастаи сипар буд. Барои ӯ лаҳзае ки доштанд бояд 4 лаҳзаи голзанӣ дар қисми дуюм доштанд. мо ҳам аги 1 лаҳза доштем, 2 лаҳза доштем, гӯем истифода бурда тавонистем. пайрам оне ки шумо мавсимро бо ғолибият дар суперҷом оғоз кардед, ин чиз дар раванди мавсим барои шумо кӯмак мекунад, яъне аз ҷиҳати психологӣ? аз ҷиҳати психология вақте ки рақиби асосиро мағлуб мекунӣ дар майдони рақиб як рӯҳияи дигар мебахшад. Бачаҳо бовар карда метавонанд ки барои ки соли гузашта аз 6 бозӣ мо дар 5-6 мағлуб шуда будем. ё дар 4таш. Барои ҳамин як аз ҷиҳати психологӣ бисёр хуб аст. Вақте ки ҳарифи асосии худро дар майдони ҳарбӣ ғалаба мекунӣ, илҳоми дигар мебахшад. чӣ кайфият дорад мана ҳамин ғолиб омадан бар ҳарифи ҳамон аршадӣ, ҳарифи асосӣ? вақте ки ҳарифи пурқувват аст, ҳариф мураббиаш аз хориҷӣ аст, соли гузашта чемпион шудагӣ буданд, кайфияти хуб аст. аз ҳама чизи асосӣ бурдани ҳамин ҳарифи пурқувват аст. ва фикри шумо чӣ гуна даст дод ба шумо ки бар ҳарифи пурқуввати худ бо сипар ғолиб бароед? мо аз Қазоқстон вақте ки омадем ба мо вақт кам буд, бо мураббиамон кор кардем, 1 ҳафта тақрибан дар инҷо кор кардем. мо тайёриямо хуб буд, мо дар Қазоқстон ки тамрин мекардем, якдигарфаҳмимо хуб буд, бо рафиқонам 4 касе ки дар як ҷо бозӣ мекардем, ҳамдигарфаҳмимо хуб буд ва дар инҷо чизе ки мураббӣ ба мо гуфт, онро иҷро кардем ва ғолиб омадем. اولین بازیمون سوپرکاپ بود که با تیم خوجند سیپر خوجند بازی داشتیم، تونستیم ببریم، قهرمان شیم. الان دیگه خب با تیم خیلی بهتر هماهنگ شدیم، بتونیم در ادامه بازی بهتری انجام بدیم. مبینید که در دور اول بازی نکردید. علتش چی بود یا اینکه خوب این به فایده کار است یا به ضرر کار؟ агар гӯем ки агар дастаҳо ҳама вақт ҳамаш дар як рӯз бозӣ кунанд беҳтар аст. бачаҳои ҷавон ҳастанд дар даста? дастаи мо ба фикрам аз ҳама дастае ки ба ғайри дастаи истиқлол бачаҳои ҷавон бисёртар аст. мо 6 нафар ҷавон ҳастанд, 7 нафар ҷавон ҳастанд. اینها اولین بار است به دست دعوت شدن، جلب شدن یا که ҷавоное ки пештар буданд, ин раҷаб муҳаммад, шариф насим, ёров идрис, немат фаридун ва 2 нафар бозингари дигар, як худобахшу наврӯзро даъват кардем. ҷавонтарон ҳастанд. 2 бозингари нави маҳаллӣ гирифтем. мавсими гузашта Идрис Ёров дар Қазоқистон ҳамчун ҳамлагари беҳтарини ин чемпионат дониста шуд ва ҳоли ҳозир албатта боз ҳам ба дастаи сорокампания пайваста аст ва имсол боз ҳам мехоҳад ки дастаи сорокампанияро кӯмак кунад. Идрис, мехостам дар бораи ҳамон баромада дар Қазоқистон бигӯӣ. Хуб, кай буд ин, чӣ гуна шуд, чанд гол задӣ? мо бо се рафиқам дар чемпионати шаҳри Атравои Қазоқистон буд. мо дар он ҷо иштирок кардем дар дастаи Нурберген ва 2 кубок боз кардем. як чемпионати худашон буд, дар чемпионат мо ҷои дуюмро гирифтем ва дар кубок ҷои аввалро ишғол кардем. дар он ҷо ман бозингари беҳтарин шудам ва дар кубокашон бо 16 гол нишонзани беҳтарин шудам ва дастаи мо хуб баромад кардем. дар кубоке ки дигар шуд ва лигаи якуми Қазоқистон ва ин дастаҳои пурқуввати Қазоқистон буд, мо ҷои сеюмро ишғол кардем. дар қиёс ба чемпионати мо, чемпионати Қазоқистон чӣ фарқият дорад? сатҳи онҳо баланд аст ё аз мо баланд аст? чӣ фарқият аст умуман миёни ҳамин ду чемпионат? чемпионати мо дар Тоҷикистон бад нест, чемпионати хуб аст, аммо чемпионате ки аз ки ба Европа дохил мешаванд, чемпионати онҳо беҳад дар сатҳи баланд қарор дорад ва дастаҳои хуб ҳам доранд ки ба ном Кайрат ки дар лигаи қаҳрамонҳои Европа бозӣ мекунанд бо тимҳои Барселона ки дар ин сол мағлуб шуд. хеле тимҳои пурқувват доранд онҳо. мо агар мисол ҳамин чемпионати серия про аст, номашро айваз кунем ва чемпионати Тоҷикистон ба футзал кунем, минтақавӣ кунем, вилояти Суғд касе хоҳад бозӣ кунад, дастҳои касби ғайрикасбӣ, вилояти мисол Хатлон
ду қисми минтақаи клуб, минтақаи бухта мисол касе хоҳад бозӣ кунад ва ду даста аз онҷо, ду даста аз инҷо, ду даста аз минтақаи бухта ва ду дастаи беҳтарин Душанбе агар шавад, ноҳияи тобеи маркази Душанбе ва 8 дастаи беҳтарин биёнд дар шаҳри Душанбе марҳилаи асосиро бозӣ кунад, ғолиб шуд ба фикри ман хубтар мешуд ва дастаҳои зиёд иштирок мекарданд. шумо маҳдудия ки мо касбӣ ва ғайрикасбӣ кардем бисёр ба зарари футзал албатта. чунончи гуфтем имсол дар дастаи соро компания 4 легионер даъват шуданд ва Рӯҳулло Исорӣ аз ҷумлаи онҳост. Рӯҳулло, хоҳиш мекардем ки ба даста даъват кард шуморо? والا بعد از تمام شدن فصل ایران آقای پیرو با بازیکنان ما صحبت کردن، با ما صحبت کردن که بیایم برای تیم سورو کمپانی. بسیار خوب. در کدام دسته بازی میکردی در اونجا؟ ما در تیم فردوس قم تو سوپرلیگ ایران بازی میکردیم. خب رۆҳулло چی فرقیت است میان بازی که در ایران است، فوتبالی که در ایران است و در تاجیکستان است؟ ایران خب خیلی فوتسالش قویه، بازیکنان خیلی زیادی داره و تو جهان حرف برای گفتن داره، خیلی فوتسالیست تو ایران زیاده. اینجا فوتسالش خیلی خوبه، رو به رشد، یعنی داره کار میشه. فکر می‌کنم با همین روال چند سال دیگه فوتسال تاجیکستان هم حرف برای گفتن داره تو آسیا. با آمدن مهدی مصطفایی به خط دروازه سورو البته رقابت در اینجا خیلی شدید شد، اما نوریدین جبارов کوشش میکند که در این موقع او هم رقابت پذیر باشد و پیوسته مشق دارد که تا خط دروازه رو از دست ندهد. خب نوریدین جان، خواهش میکردم اکنون بعد آمدن آقای مهدی مشکل شد، رقابت زیاد شد؟ یعنی که بعد آمدن آقای مهدی در این دسته خیلی مشکل شد رقابت پذیری و من یعنی که شانس را از دست نداده با این رقابت نموده و جای خود رو یعنی که اشغال می‌نمایم و گفتنی هم که با آقای مهدی خیلی مشکل است رقابت پذیری و من حرکت میکنم. خب نوریدین، به اندیشه شما چی برتری دارد او؟ برتری و از ما خیلی فرقیت است در اون است که در دولت‌های خارجی بسیار بازی کرده است. یعنی تجربه زیادی دارد و ما با این نگاه نکرده و ما تمرین خود رو یعنی که دوام داده با این رقابت خود رو دوام میدیم. خب نوریدین جان، از لحاظ قد و بست هم میبینم که اون کس از شما اندک فرق داره. بله. یعنی این نقش بازی میکند مثلا قد و بست دروازه‌بان در دروازه؟ فکر میکنم قد و بست یا چالاکی در اینجا قد و بست نقش بازی نمیکند. چالاکی یعنی زیرکی دروازه‌بان در اینجا نقش بازی میکند و تمرین زیاد در اینجا خیلی ضرور است برای دروازه‌بان که جای خود رو اشغال نماید. تشبوس کی بود دعوت کردن همین دروازه‌بان؟ راستی مهدی رو ما سال گذشته دعوت میکردیم، لیکن از سببی که پاندемия بود و بعد فرمت چمپیونات رخصت نبود که ما دعوت کنیم، برای اینکه بعد تو سرشای چمپیونات وقتی کم داشتیم نتوانستیم دعوت کنیم. شکلی من بود. من سال گذشته بازیش در تایلند برآمد میکرد، در همون جای دیگه بودیم بازیش مخصوص شده بود و دعوتش کردیم. پیدا شدن استقلال و پایتخت رو در چمپیونات ما چگونه قبول دارید پیرو؟ خیلی بسیار خوب است. مثال بچه‌ای که در استقلال این سال بازی میکنند 2 سال در دسته مهاجر بودند، بچه خوب هستند. دسته پایتخت هم تماشا کردیم، بازیش خوب است. لیکن به هر حال اگر ما فرمت چمپیونات رو عوض نکنیم و فوتبال رو مباین نگردونیم، ما عذاب میکشیم. دسته کم میشه. پیرو بسیار رفتید در خارج دیدید. خب فرمت بازی اونها، فرمت چمپیونات اونها چگونه است؟ فرمت چمپیوناتشون وقتی که من پرسیدم که برای چنو مثل اتراو یک ولایت است مگه 650,000 اهالی دارد. قریب 6-7 لیگ دارد. لیگ یکم، دوم، سوم، لیگ سابقه دورم، پرمیر لیگ. آیا ما سر کرده 5-6 دسته.
лекин надоранд касби ғайри касби. Мисол дар ҳама бозиҳош мисол бозингарои касби суперлигаи Қазоқистон ҳақ доранд бозӣ кардан. Агар роҳбарияти ҳам дастур бизад бозӣ мекунанд. Вақте ки бозингари дастаи суперлигаи Қазоқистон мебиёд бо гӯем дастаи ғайри касбӣ бозӣ мекунад, мухлис бисёртар мешавад. Барои вай бисёр аст ки тамошо кунанд фарқияти бозингари касбӣ аз ғайри касбӣ. бисёр хуб аст вақте ки дастаҳои нав ба чемпионати Тоҷикистон пайваст мешаванд. Аслан боз бисёртар агар шавад, чемпионат беҳад дар сатҳи хуб қарор мегирад ва бозингарҳои хуб мебарояд. ба назари шумо ҳарифи асосии шумо дар ҳамин чемпионат ки аст? ба назари мо дастаи Истиқлол, дастаи Сипар инҳо ҳарифҳои пурқувватанд. фикр мекунам ки вазифа як вазифа астанд дар назди Соро имсолам. вазифа қаҳрамони Тоҷикистон шудан. барои ин мушкилӣ нест? Мушкилӣ ҳама вақт ҳаст, лекин кӯшиш мекунем ки мушкилиҳоро аз сар гузаронем, мушкилиҳоро ҳал кунем мушкилиҳо. мана воқеан он чизе ки мехостем дар доираи омодагиҳои дастаи Соро компания ба мавсими имсола барои шумо қисса кунем. хайр.